Ин видеоро агар ҷиянҳо тамошо кунанд, бо ба фикрам гарани хирсанд мешавам. Салому алайкум, умедворам, ҳама каса созон хубе. Қатъи шумо Сайфулло Динаев дар канали Сайф Мобайл, ай магазини Гринфон, шаҳри Москва. Как обычно, обзори телефону планшету дигару дигар мекардем. Имрӯз дар болои сета планшет обзор мекунем як якбора, ки ин планшетҳо чиста барои ҷиянон. Озуҳӯй мекунем, даруношонро мебинем, чӣ хела, ва якча гирён мекунем, просто проверка мекунем. Иҷа ҳар модел аст, мақсад, нархҳошон фарқ мекунад. Нархҳои ёро метавонед дар телеграм-канали мо бибинед. Озуҳӯй мекунем, дарни комплектҳошонро мебинем. Видеоро тез тез, мақсад, бигзаронем, ки чтоб ҳам вақте шумо бисёр нароа, ҳам видео неинтересный тон нашавад. Боз мебинем, дарни комплектҳошонда чӣ ҳаста. Инаиш 15 Максай. Дарни комплекташ вообще бо комплектҳои киногишон кардагиян. Опа, таида чӣ цвета? Цвети грей, яъне ки цвети хеле металликай. Ина Ютуб, Ватсап, любой чи, короче, метавонӣ скачать кунӣ, истифода барӣ. Бо плюси 5G кор мекарда. И планшет видаш ранги види iPhone 15 Pro Max. Алло, так, дарни комплект чида чӣ ҳастай, озир мебинем. Опа, даиҷа ҳастай барои симкарта ҳуй карданаш ҷо и як дуюм ки зарядники чунчия. О, и прожектор дошта барои хичабо, дополнительный прожектор доштай. Даиҷа дора блок, переходник доштай, подставка доштай, ине ручка доштай барои, мақсад, истифода бурдани и мишка доштай барои, мақсад, истифода бурдани планшет. Дар иҷа чӣ ҳастай? Иҷа доштай чехоли прозрачный ва клавиатура доштай. Бо дар иҷа чӣ дора? Э, ҷадвал падвал дора. Чия ҷадвал падвал? Барои рост кардану каҷала кардану чиста, мақсад, барои ҳами ҷиянҳо, ки чтоб бигирани планшета, дарс тайёр кунанд, тамом. Ва ҳозир обзори дуюмша мебинем, ки дар даруни комплекти дуюмгиш чӣ ҳастай. Нархоша чӣ хеле ки гуфтам, метавонед ай телеграм канал пайдо кунед. Ҳозир дар бораи дуюмгиш обзор мекунем. Ин планшете ки ҳозир дидем, мақсад, обзорша А 15 Макс буд. Ва ҳозир планшети дуюмша мекушоем, дар бораш мебинем, ки чӣ дораву чӣ надора. Так, планшети дуюм Юмио S9 мешава. Ҳозир даруни комплект ча бинем, чӣ дора, чӣ надора. Нархоша чӣ хеле гуфтам, дар телеграм канал метавонед пайдо кунед. Нигоҳ кунед, бародаро, размераш 10,1, андроидаш 12. Так, HD будай, 5 мегапиксел камераи пешай, 13 мегапиксел камераи қафош, яъне камераи асосишай. Ба фикрам, ки ҳама тарафа уже хит кардем. Планшет чӣ хеле, WhatsApp, YouTube, ҳама чӣ истифода бурда метавонӣ спокойно. Оз дарни комплект ша мебинем. Бо майли, ҳама ай ҳама чизи интерес шамия, ки 5 мега 5G кор мекунад интернеташон. Так, ира ҳуй кардем болои боло. Да худи планшет ай цвети золотой. Мақсад, барои ҷияно, агар духтарак бошам, метавонед чиза бихарен, чёткай бадай. Ай ҳама чизи интересиш медонед чи? Чехоли Луитон дора, хит кунед, чехоли хеле боӣ, короче. Так, дар иҷа дора клавиатура ва защитный стекло. Опа, иш боз защитный стекло дора, плёнка не, защитный стекло дошта. Так, дальше чӣ ҳаста? Дар иҷа ҳаста блок барои заряд мондан, ҳастай кабел, чизе ки ай пешон омадаса кадаса. Не, агар ба ёдтон боша, вақто ҳамин чиз баромадагӣ буд барои бозӣ кардан. Мақсад, яке додараш ё ки хоҳараш ғамаш дод, ира метеш, ки хаб кунаву бозӣ куна. Как обычно, ручка доштай, бо и мышка доштай, ба ду тайга переходник дора, ки метавонед инстаграмни истифода барен. Комплекти Юмио S9 дидем ва ҳозир комплекти охиронгиша мебинем, ки Юмио P60 Pro ҳай. Ва ҳамин чиза U60 Pad меганира. И чиза слишком таъриф карданд, ки, мақсад, зури бад кор мекунад. Ва ҳозира ҳуй мекунем, якбора кор карданша мебинем. Ҳозир сар мекунем планшет сеюмгира, мебинем, ки даруни ишда чӣ ҳаста ва гирёнаш мекунем, тарзи кор карданашам якбора нишонтон метам. Оперативкаи планшетҳое, ки ман нишон додам, ҳаштам памяташон 128 гигай. Ҳозир ҳуй мекунем, ҳозир мепарид, мера. Так, ҳуй кардем. Дар иҷа ҳастай свети кабуд. О, вообще киногӣ будай. Так, даруни комплектша чӣ ҳастай, аввал мебинем, баъд даруни, баъд планшета гирён мекунем, мековем, ку чӣ хелай планшет. Дар иҷа ҳастай чехолша. Бинен, охи, чехолора бинед. Ире чехоли биқагӣ, клавиатура иш дар кор нест мода. Дар иҷа ҳастай защитный стекло. Плюс шидаамия, ки ҳар як кадомаш защитный стекло дорад дарни комплектош. И беҳад як плюси хуба, як плюси калона, мақсад ҳамада. Так, дар иҷа бо дора мышка, блок барои заряд мондан, ручка, как обычно, инаи гулак фиребкунак. Мақсад, як ягон як чиза харидем, демгиша нахаридем, ужғам дод, инаметиш бозӣ кардан мегирад, хела тоутияка. Переходник дора ва кабел барои заряд мондан. Ака, ҳозир гирён мекунем, бубинем, чӣ хел кор мекунад. Нархошона, чӣ хел ки гуфтам, бояд бори дига мегӯм, дар Телеграм канал метавонед дроина бинед. Барои оз ман нархоша бигӯм, ҳамаш алдараш мешавад. Ҳозир ина планшета гирён мекунем ва мебинем, планшет чӣ хел кор мекунад. Ба фикрам, овоз шаям дурӣ фаҳмидем. И болои экраношон шиша неста, ё тез намешикананд. Мақсад, ба дили пурай. Ҳозир як хича ҷобаҷо кунанд. Так, медроем настройкаш. Вроде как планшетҳо коркунӣ шустро буда, чётко. Ана, куҷош бидроем? Биё, дар болои планшет ягон чи бинем. P6, ана, версияи андроидш 12. Вроде нормальный, ягон проблема нест, коркунишам нормал нест. Анахе программаҳо дошта худаш, симкартамони мебара. Мақсад, метавонӣ симкартамони барои интернет истифода бурдан. Чӣ хеле ки маъқултай. Ҳама планшетҳо, бигӯем, коркуниш ранги ҳамин чизай. Кадомеда ки дар кор, номерои болои экрана метавонед занг бизанед ё ки нархошро дидан хоҳед, марамат, Телеграм канал дадроин, нархҳои ҳамаш ҳастай. Воқеан, ҳаматон дар барори кор, саломатиёнро эҳтиёт кунед. Доставка ҳама шаҳрҳои Россия дорем, Тоҷикистонам ҳама шаҳрҳош доставка ҳастай. Метавонед смело занг бизанед, заказ кунед. Воқеан, ҳаматон дар барори кор, саломатиёнро эҳтиёт кунед.